Э, куҷо рафтестӣ? Амхи я бор дига дастак мезанӣ ку ба мефаҳмам ким, фаҳмидӣ? Майли хай. Номи ман Маноша, блогер, модель, изучаю актерское мастерство, люблю кушать соленые огурцы, ҷугорӣ и шоколад. Дига дастак назан, фаҳмидӣ? У вас есть жена? Нету. Как это нету жены? Ба худо нету. Чакчаи хушрӯ, мумкин аст лолош кунам? О, мумкин апаҷон. Аммо мемон либосуш. Кришна, гадо, иблис, ҳарром, аждагар, бля, калтокелос. Как нажать на тормоза, если даже луна освещает путь до тебя? Диққат, диққат, ҷавонони аз синни 18 то 27 сола шуморо ба фарорасии моҳи аблава табрик гуфта, ба шумо давидани тез, прыжоки баланд ва аз ҷой кокс дода гурехтанро орзумандам. Тамом? Аҷоиб, беҳтарин. Дар оянда чӣ шудан мехоҳӣ? Дар оянда прокурор. Прокурор. Прокурори оянда Гесуҷон буданд. Кане салом, салом, салом. Филиси блогера хеле чани кади? Блогерия бас накадай. Кабинетро алиш кардам, дар кӯраки намеша. Бас када ё не? Арабка? Филиси. Ягон чи бас намекунам, что. Агар то 100,000 нашам бас мекадай бу. Аз 35 то 100 хеле давом метида так. Мегум палат ами сағираам зур буда, ба фикрам да ба як мезана, опыт не маълум ай. Охи бародар меги доруот фоида накард. Оя курс лечениш мондай тайё хунук мумкин нест, на худат бурдес ба дига як ҷо фоида кунам. Бо раби звонаш дрош чи мега мекунам, мекунам, як ҷо ягон ҷой ма дар мекунам. Кадам меги қайш намондай. Ам қайш мондаги ни ду турк мебаран, ба фикр мехӯрамаш ав суранги. Хари саичора мегарди ба. Тоба кардам худо. Звони дизғар дуроза меганд, ай ба намедони духтари калон. Боварам ки рӯ таби меги дар руд ягон кас ридай, бас ки ай ба намедони охи ту чихе духтар. Ота, чӣ ба гидам беран, чӣ гап мезанам? Мега ранги нами атаву бача беақлан, номи ҳарди худмонро мегиранд. Чӣ коре ки кунанд, ами фақат номи ҳарди худмонро. Мегам беақлан, а? О. Нигоҳ ку бачам. Кия дара дадесавай? Ана ки фаҳмидӣ. Ман худам дара мекушам. Брат, ман я чира нафаҳмидестам, чи ба ҳамаи ҳамсинфомон, ҳамаи ҳамкурсомон уже оила доранд, мо надорем. Мо ягон безебем, мо ягон камбудӣ дорем. Проблема мо дар чия? Проблема дар ҳамине ки ваё медони, ваё ҳамаш пули ҳаром, фаҳмиди ки пули паханашон хестагиян. Ан кӯдакҳоан агар не ҳамаш дарёд, медони ки ма ту худмо подниматься мекунем скоро, братани ман биё дастамара. Манам тура бовар дорам, брат, ки мо метавонем. О, соз, соз, Гонҷон. Серьезно? Шу айфонат харидай? 16 Pro Max? Чӣ хезур! Гӯшпуру чалаи тиллоӣ? Вообще шӯи ту худаш тиллоӣ будай ку? Сум додай ки пӯшок бихари худа? Оли ба зангт мезанам. Зулфияда шуш айфон харидай, либос харидай, мошин харидай, ҳамаи чӣ мехара? Ту чӣ? Фаҳмидам. Сумкаи ма ку? Сумкара чӣ кор мекунӣ? Безор шидам. Мерам. Ки ҷо мерай? Пеши шӯи Зулфия. Сухандон барои одамои ҳаме ки комментария ман дар чизои безеб менависем. Комментария безеб нанависем. Ман на шӯи очатоно, на ёброи очатон. На очатона бурдам, на хоҳартона бурдам. Фаҳмидӣ? Тепача мондам. Нашоти нами арроми ма чӣ гуфтам? Гӯш кӯ дани фох. Ту нами обрӯи нами мужикоа резондагин гӯшем ҷа куфни сари гил. Дар любой круг ҳам хеле ҷуроҳо ҳаст. Хам якам сум нашид ки дамгирӣ бирем. Маро подводить. Духтарак, духтарак гап чӣ мерам? Э, бре, ман бурам. Э, бача. Духтара ай ба ай ба э, оиладора э. Э, биё э, биё ай ба э. Чӣ мегӯем? Соат чандай? Соат надорам. Бахшиш. Ана ки ҷа биёен шумо. Ваи миёна агарам ягон кора карам. Чӣ хуш даврои зургӯе ҷавонӣ. Биё ба ҷо шавакка мекунем. Ати бати нуни қоқ ма ба ҷо мешавам. 1, 2, 3. 50. Ман кофтаниро сар кардам, дар кое бошӣ биёмад. Мусфед? Занаки ҷо аҷаб тезе меёфтӣ. Навбати теста бирава ҷога. Майлиш мусфеди ҷо. И занаки ман дар каваҷаш явоша. Салом, бачагони азиз. Ман муаллими мусиқии нави шумо ҳастам. Дар имрӯза мавзӯи мо суруди трендӣ бо номи «Открываю дверь без ключа» бо забони тоҷикӣ хонда мешавад. Барача о барача, калакат кадуча, ду чашмакат олуча, ин лабакат гулбарин, он лабакат гулбарин. Овозаки форамад, хониши булбул барин. Офарин, бачагон, акмана молодец. Спасибо за просмотр и дальше ба тоҷикӣ мегӯем: подписаться кунед, занҷироқа биҷиқену нарчилика бардорем. 361 волта райдер ванилем подарка да дуруни торта. Басои бузбала баробари гӯш кардани раб наҷум ба кала адреналин дамази сарам баробари задани бигма.